бародаро ҳамин тӯи рӯзи зӯру не ки ҳамин буромда табрик мекардагиҳо вайҳо аз тӯям зӯрдия чӣ мегӯянд мо мехоҳем ки ин ҳарду навҷавон пиру бадавлат шаванд вообще аз шумо ҳоло ҳеч ки напурсидааст ки шумо чӣ мехоҳедтон баъде ки хай табрик кунӣ буромдетон хай ту ягон гапи назгӯетон сараза пир шавами чӣ хел имрӯз 20 пага сарис 80 беми уже пенсиягирӣ рафтоем пиру бадавлат шудем гуфта бо худошон гап задам айбошон мебиёд кӯдакошон метавад микрофона барое ки ваё ама ки домоташу холи арӯсаш ба шеър тайёр кардагӣ олуча гули бодом ман духталаки додам бечори 380 та меҳмони омадагӣ аз саҳар боза надежда ки ту омадагӣ ки имрӯз мерем 100 мекунем гуфта инҷо омда накта кӯдак буромда олуча гули бодом ҳамата мушкилаш даст кай араqa меоварда бошем олуча гули бодом кай 100 мекарда бошем олучая ман духталаки додам бечори арӯсу домод ровно 5 соат боза чишмошона аз соат наканда нигоҳ кардастен ки срочно ҳоҷатхона рафтанашон дар кор ки вазъият ганда безе инҷа бошад додом 6 та чой хӯрам ман чойрезакӣ додам ҳай вақте ки чойрезакӣ додам ба бечори арӯс ҳама овози шир фаҳмида маникюраш кади дасти домотам хел зер мекунад ки бечори домота дасташ педикюр шуда монда мӯрад бечори домота ҳамон вақт сараш ба яхта ки ҳамин табрик кардосаги калеш ба шампански яхта занам ага аҷош мехеста бошад ми бо арӯса дади шумода домод если что ман гарданба мегирам расходаша бо чӣ мегӯянд бисёри дугонаҳои дувай арӯс мо ҳама дугонаҳо мехоҳем ки ин ду навҷавони кабутар парвоз кунанд ино паходу тоя перепутат карами чӣ ино чӣ парвоз мекунанд ино шумо чӣ элекорасто ки ино чумчуқми ё мусичами ё ин ки ин дугонаҳо уже як сатек олуча гули бодом карагими чӣ уже бо чӣ мегӯянд мо ҳамин мехоҳем ки имсол дар хонаашон 10 фарзанд бозӣ кунад бечори домод резки тарафи келима нигоҳ мекунад ки ино бо мана алонда ягон харгӯша натоқоносо бошанд зан мегирӣ гуфта бо чӣ мегӯянд хонашон пури фарзанд шавад 10 духтару 10 писар шавад домод келима мегӯяд ки ҳамин адресша нависамон адреси ҳамина нависамон сурути чо могад 20 та бача анамин мепояд 20 та бача могад мебарем дар дуни хона ҳамин мепартоем анамин пояд бо чӣ мегӯянд ҳеҷ вақт дар хонашон ҷангу ҷанҷол нашавад ҳама вақт худфаҳмӣ шавад хушбахтӣ шавад ин точно маълум ки анамин табрикрозаги коргари соидхона анамин коргари соидхона бо чӣ мегӯянд мо мехоҳем ки ин ҳарду навҷавон хушбахт шаванд дар ин шаби маросимӣ гӯш кунед ин шаби маросимӣ расходаш камаш $20,000 шудагӣ мошини лимузин овардагӣ артисои ҳама қимат овардагӣ ки шумо ягон чизи нағз хоҳедтон гуфта бо шумо чӣ мехостон что-то пошлони так мехоҳем лекин дуни ҳамин табрик мекардагӣ ба зӯраш ҳамин ёри дӯсти домод барое ки ваё ҳамин қариби ахири тӯба уже ҳама ба уже урсиба меонку ба барабан шудагӣ ки чӣ мехоҳад чӣ мехоҳад ҳама яхело калош дуни авқудобу даромдагӣ ними меҳмоно хеза мода рафтагӣ баъд ёру дӯстои домод мебурон табрик кунем микрофоно мегиранам алло ин чӣ ба боло ба буромда шудааст зан гифтааст бечора братан ту я походу рецою номад гум бахшиш не мо конечно табрик кунӣ мебулоем ман ин бечорая сулу чучоти если чо там заходи братан бо дига ҷӯруам зер гап задоси действительно аз души гап задоси да ту конечно мо намехоҳем ки чтобы ҷӯрумо росиё номаш гумша чик артиса ашула хонга гусулкунеме гиждодала анино действительно тоя хушрӯ мекунанд лекин тоя хушрӯ мекардагӣ арӯсам домотам ҳамин рӯзро мерасондагӣ аввалан бор падару модаро ба раҳмати калон ки духтар шӯ метон раҳмати калон ки писар зан метон ҳама падару модаро ба як тафаққат